Рулетка, тирукамон, ойталак, кракета, эластика инҳо финтҳое ҳастанд ки шумо боре иҷро кардаед ва ё кӯшиш кардаед ки иҷро кунед. Тавонистаед ё не, инаш гапи дигар аст. Шояд шумо дар ин бора ягон маротиба фикр накардаед, аммо ҳама ин финтҳо мутааллиқ ба кадом футболбозе ҳастанд ё ба гуфти мардум соҳиб доранд. Албатта ҳастанд финтҳое ки фаҳмидан мумкин аст ки соҳибаш кӣ аст. Барои мисол финти Зидан. Ин номро ба ин финт албатта ки мухлисон гузоштанд, аммо дар асл این فیلم که در اون 380 درجه تاب خورده ممکن است رولت ном دارد. بسیاری از فوتبالبازان این فیلم رو اجرا میکنند، اما چطوری که اون رو خود زیزو اجرا میکرد کسی اجرا کرده نمیتواند. دیدن این فیلم در اجرای زیدان با اون میموند که با مزه ترین خوراک رو تناول کنی. دوستان خاطررسان میکنم که 13 فوریه لیورپول در مهمانی با لستر سیتی بازی دارد. بعد مغلوبیت دسته کلوب از شاگردان گواردیولا، لستر و لیورپول اکنون برای در چهارگانه بهترین ها افتادن رقابت میکنند. دوستان ما از اولین ایکس بت برای این واخوری کوفیشنت های بلند پیشنهاد میکنند. انا من باشم با کوفیشنت 1.161 هر دوی دسته ها گل میزنند 10,000 روبل ستافکه خواهم کرد. شما میتونید نترسیده استافکه کنید، زیرا در حالی باید دادن استافکه‌تان مبلغ به حسابتان برمیگردد. برای امکانیت رو استفاده کردن با دانی پولزاتل در اومده участие в акциях رو فعال کنید. ссылкаи бозӣ در комментарияи این ویدیو. машҳуртарин финт дар миёни бачаҳои кӯча ин радуга ва ё ба тоҷикӣ тиру камон аст. дар иҷрои ин финт маҳорати баланд лозим. гап сар ин ки дар иҷрои он бояд тӯбро болои сари худ партофт. дар бозиҳои расмӣ онро кам иҷро мекунанд, чунки хело таваккал кардан дар кор аст. ба гуфти бобои ғулом барои ин финтро мисол дар финали лигаи чемпионҳо такрор кардан дилу гурда дар кор. як нафар ҳамин хел дилу гурдадор бозингари бразилиягӣ ҷалминди буд. ана нигоҳ кунед ӯ дар назди ҷаримагоҳи реал чӣ гуна ин финтро иҷро мекунад. дар африқо ҳам бачаҳои дилу ҷигардор ҳастанд ва акоча аз қабили онҳост ки ин финтро хело моҳирона иҷро мекард. барои исботи ин гуфтаҳо бубинед ин бача бо Оливер Кани машҳур чиҳо мекунад. бечораи Кан. ҳозир ин финтро футболбозон кам истифода мекунанд, зеро барои иҷрои он корти зард мегиранд. иҷрои ин финт гӯё беэҳтиромӣ ба ҳариф бошад. чанде пеш Неймар ҳарифи худро бо ҳамин усул гузашт ва дарҳол пеши чашм корти зарди довар намоён шуд. финти эластика инак 50 сол аст ки иҷро мешавад. шояд шумо борҳо онро иҷро кардаед, аммо намедонистед ки он маҳз чунин ном дорад. барои аввалин бор онро Роберто Ривелино соли 1975 асри пеш иҷро карда буд, аммо бозингари бразилиягии дигар Роналдино дар рӯзои мо онро машҳури олам кард. мухлисон, бахусус онҳое ки ба Барселона мухлисанд, хуб медонанд ки Роналдино ҳарифони худро маҳз бо ҳамин усул мегузашт. финти ҳойталак ё ба истилоҳ качеля ба эластика монанд аст. дар иҷрои ин финт бозингар пойҳои худро аз болои тӯб гузаронда ҳарифи худро фиреб медиҳад. барои нахустин маротиба ки ин финтро иҷро кардааст маълум нест, аммо бисёриҳо мегӯянд ки он ба Роналдои бразилиягӣ мутааллиқ аст, яъне ӯ аввалин бор ин финтро иҷро кардааст. агар касе рабонаро намедонад, хотиррасон мекунем ки ин калима аз тангои аргентинӣ гирифта шудааст ва бо эҳтимоли зиёд ин финт аввалин бор маҳз дар ватани Месси иҷро шуда бошад. аммо расман ихтирокори он футболбози италиявӣ Ҷованни Ракателли дониста мешавад. Ракателли ин финтро соли 1978 ҳини бозии дастаҳои Асколи ва Модена иҷро карда буд. ана як финте ки дар олами футбол ба қавли соҳиби худро дорад. яке аз машҳуртарин футболбозони ҳама давру замон Йохан Кройф финтеро иҷро кард ки баъдан ба як ҷузъи ҷудонашавандаи футбол табдил ёфт. асли ин финт ин аст ки бозингар вонамуд мекунад ки пас медиҳад, аммо бо пушти по тӯбро ба дигар су мегузаронад. ин финтро ҳама дӯст медоранд. кипери Бавария Мануэл Нойер мунтазам онро иҷро мекунад. ростӣ дар иҷрои Нойер хело таваккалкорӣ ё ба истилоҳ риск дида мешавад, зеро агар Роналдо онро дар миёнаи майдон ё пеши дарвозаи ҳариф иҷро кунад, пас Нойер ин номаъқулиро ба гуфти бобои ғулом дар дохили ҷаримагоҳ мекунад. бештари футболбозон бо усули харчанг ё ба истилоҳ скорпион гол мезананд. баъзе ба гунаи мисол ибра бошад, бо ин усул ҳатто пас низ медиҳанд. аммо чӣ гунае ки медонем ин финт низ соҳиби худро дорад. ё доред ҳамон дарвозабони колумбиягиро, бале Рене Игитаро. ростӣ ман намедонам ки дар сари дарвозабон чӣ буданаш мумкин ки бо чунин тарз тӯбро баргардонад. бори аввалин Эгита ин сефро дар Уэмбли муқобили мунтахаби Англия нишон дода талхаи англисҳоро кафонда буд.
акнун дар бораи як финти дигар ки ҳоло хело маълум гаштааст. Замоне ки ҳанӯз Чехияу Словакия як давлат Чехословакияро ташкил мекарданд, бозигари мунтахаб Антонин Паненка чунин як зарбаи пеналтиро дар финали чемпионати Аврупо иҷро кард. Ӯ тӯбро на ба ин ё ин ки кунҷи дароза, балки рост аз болои сари дарозабон бо як маҳорати олӣ партов, ки даҳо ҳазор мухлис дар варзишгоҳ ва миллионҳо мухлисонро пеш телевизор ҳайрон кард. Аммо на ҳама ин финтро бо маҳорати хос иҷро карда метавонад. Бо ангуш ишора намекунем, ҳамту не Федя? ин финт бошад ба бозингари Барселона тааллуқ дорад. Кракета финтест ки дар кӯчаву паскӯча дар майдонҳои хурду калон онро иҷро мекунанд. Дар ин финт бозингар тӯбро аз ин по ба пои дигар партофта ҳарифро гумроҳ мекунад. Андрес Иньеста испанӣ онро чунон бо маҳорат иҷро мекард ки гуфти он мардак мегӯяд тӯб дар пояш клея шуда бошад. Пештар аз ӯ ин финтро Микаэл Лаудруп Даньяги боз як бозингари Барселона иҷро мекард. Ба назар чунин мерасад ки Лаудруп маҳз барои иҷрои ҳамин финт ба майдон мебаромада бошад. албатта чандин чизое ҳастанд ки мо ҳанӯз бароятон нагуфтем. Ин париши Жоржино пеш аз задани пеналти, паси Роналдино ва ҳатто истодани Роналдо пеш аз иҷрои ҷаримаҳо ва боз чандин чизи дигар ки албатта дар як видео ҷо намегиранд. Канали моро пайгир бошед ва дар ин бора албатта хоҳем гуфт. Ҳоло бошад ба шумо тавсия медиҳем ки ба дигар видеои мо назар кунед. боварӣ дорам ки онҳо ба шумо писанд меояд. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.